شاید با شما اویلادور شوم. охир Осия ҷон, ها؟ ман شما аллакай کنم. оиладор соҳиби ду фарзанд ҳастам. Ин чӣ хел мешавад? марде ки номуси шуморо поймол кард ва дар роҳ шуморо таҳқир кард. ин ҳолат магар аз саргузашти ту буд ки ҳақиқати гапа честна ба мардум гуфтӣ? بله از سرگذشت خودم بود. аз мард ягон айбу гуноҳ дидаед? ها دیدم که شکایت دارم. агар Осия шавҳар надошта бошад ба хотири ҳамин исми зебояш алоқада бароем. мансур мехоҳад ки ошиқ аст, мехоҳад бо шумо оиладор шавад. чӣ гуфтан мехоҳед ба мансур? که با ما زن شما میشم. мутаассифона бахти ман дигар асту тахти шумо бо дигаре мешавад. عاشق خودم نشود. чаро ошиқи шумо нашавад? چون که وی بسیار عذاب میکشد. гуфтааст ки Осия бо Фараҳноз Шарафова душмани ҷонианд. شما بخشو بودین. از من دور دور و از همه نزدیکتری. دیگه هم نشان کفت داد. کل نکو جاشه. ширкати софсавдо доруҳоеро пешниҳод мекунад ки барои зиёд кардани риш ва баровардани мӯи сар ва ҳамчунин барои бемории писариязу ва ба қувват кардани қувваи мардонагии бемории пӯст. доруҳо ба намуди капсула алҳадая ва равғани сиёҳдона ки ба сатҳо дар даво ҳастанд пешниҳод менамояд. доруҳои бца, протеин ва генерҳои софсавдо ба дарди шумо ҳатман даво мебахшанд. доставка ба ҳама шаҳрҳои русия аз 3 соат то 5 соат. аз номи канали меҳробпуро салом фиристед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. телефонҳо барои тамос дар рӯи экран. салом тамошобинони азиз, салом подписчикони ҳамеша фаъоли канали меҳробпуро. инак боз дида ба дидор расидем. бо шумо ҳастам ман Рустам Азимӣ бо барномаи ошкоро. меҳмони барномаи ошкоро ин навбат бисёр ҳам як хонуми зебо, оне ки пештар дар барномаи рӯбарӯ иштирок доштанд ва ба якояки саволҳои мо посух гуфтанд ва инак омода ҳастанд ки боз ба саволҳои бевоситаи шумо ки равона кардед посух гӯянд. меҳмони барнома яке аз хонумҳои бисёр ҳам қашангу зебо, садои зебо доранд, оҳангҳои марғуб доранд, аллакай дар дилу дидаи мардум маъво доранд. биёед дӯстони азиз шинос мекунем Осия Бонуро. Осия Бону, пеш аз ҳама ба барномаи ошкоро шуморо хайрамақдам мегӯем. хуш омадед. خوش باشید، سلامت باشید که دوباره ما را دعوت کردین به برنامه اشکارا. саломат бошед. نداره. хавотир набудед, табатон хира нашуд вақте шуморо ба барнома даъват кардем? дар дилатон чӣ тарсу ҳарос пайдо нашуд ки боз чӣ савол бошад? чун ин навбат саволҳо аз ҷониби тамошобин мешаванд ва хоҳ нохоҳ дар дили одам ҳар хел саволҳо пайдо мешавад ки тамошобин чӣ фикр дорад, чӣ назар дорад. ё ки аз мухлисони худ шумо боварӣ доред? بله باوری دارم. ташаккури зиёд мегӯем Осия Бону. ва биёед ман ютуб каналро мекушоям ва барномаи мо унвон дошт рӯбарӯ, ва дар он ҷо мо огоҳ карда будем ки касе ба Осия савол дорад бевосита метавонад ба мо фиристонад. ва инак биёед дӯстони азиз, аз зери барномаи пешин ман якта саволҳоро мехонам. ин хонум ки Осия ном доранд сахт ба фарзонаи Хуршед монанд ҳастанд. дар ҳақиқат касе гуфтааст рост гуфтааст ё ин ки худашонро махсус ба ӯ монанд мекунанд? мепурсад яке аз мухлисони шумо бо номи Меҳроб. بسیاری ها همین سخن رو به من میگویند که شما بسیار به فرزانه خورشید مانند هستین. خیر نمیدونم. анами қадди баланд, мӯи сар, тарзи нигоҳ шояд сахт монанд бошад. манам тарафдори он ҳамин гапам. خیر من هیچی گفته نمیتونم. این نگاه شما، این گپ شما را. дар ҳақиқат фарзонаи Хуршедро дӯст медоред? بله сурудҳояшро мешунавед? گوش میکنم سرودایش را. زمزمه میکنم بسیار وقت. ташаккури зиёд. аз ин бармеояд ки Осия барзами сароянда буданд, боз мухлиси фарзонаи Хуршед ҳастанд. аҳсан мегӯем. саволи дигар чунин аст: ҳамин духтар ягон варақа насӯзон. ман бо одобу тарзи либоспӯшияш сахт маъқул аст. ба фикрам дар хонаводаашон сахтгир ҳастанд. аз ин бармеояд ки духтари басавод аст, мефаҳмидагӣ аст. ҳаминро хоҳиш аз Осия пурсед ки дар зиндагӣ ӯро кӣ управлият мекунад мақсад. این همش تربیه مادرم است яъне که به من همه وقت میفهماند که لباس ملی تاجیکانه همه وقت پوش. معاملات را خوب کن با مردم. шумо ин чизҳоро дар амал риоя мекунед? بله رعایت میکنم. ташаккури зиёд. саволи сеюмро мехонам. нафаре навистааст. закия менависад: рост гуфтаи айби мардаку ҳай. яъне ки аз ҳамон саволе ки дар барномаи пешини посух гуфтагӣ, занҳо хеле соддаҳанд. ин гапи Осия аст ва шумо гуфтаед ки ин айби мардакое ки занҳои соддаро фиреб мекунад. дарди дили мо занҳоро гуфтаи хоҳарҷон. ин ҳолат магар аз саргузашти ту буд ки ҳақиқати гапа честна ба мардум гуфтӣ? بله از سرگذشت خودم بود.
чӣ гуна? Магар аз мард ягон айбу гуноҳ дидаед? ҳо дидам ки шикоят дорам. пас мо чун савол аз ҷониби тамошобин омадааст, мо ҳақ надорем ки кофтуков карда пурсон шавем ки марде ки ин ҳолатро ба ин кас раво донистанд кист ва чаро чӣ кора пурсон намешавем. Ва биёед саволи дигарро, чун дар ин ҷо 92 нафар аллакай комментария навиштанд ва ман наметавонам ки ҳар яки инро дар барнома хонам. Биёед беҳтаринҳояшро интихоб мекунем. Мансур менависад: номи Осия ин яке аз номҳои занҳои биҳишт аст. Агар Осия шавҳар надошта бошад, ба хотири ҳамин исми зебояш алоқада бароем. Мансур мехоҳад ки ошиқ аст, мехоҳад бо шумо оиладор шавад. Чӣ гуфтан мехоҳед ба Мансур? ира тақдири насиб ҳал мекунад ки бо ки оиладор мешавам намешавам. Шояд бо шумо оиладор шавам. охир Осия ҷон, Ҳа? ман Шумо аллакай оиладор соҳиби ду фарзанд ҳастам. Ин чӣ хел мешавад? Мабодо ҳамсарам набинад. агар ман зани шумо бошам ку худоро шукр бигӯем. бо ман зани шумо мешавам. мутаассифона шукрона бигӯем. бахти ман дигар асту тахти шумо бо дигаре мешавад. Аз ин набояд мо ахай ман гуфтаистам ку ира насиби тақдир ҳал мекунад. бале. Мансур ба чӣ медонад? гуфтан мехоҳӣ? ба Мансур Мгм. гуфтаниам ки ошиқи санъати ман шавад, бале, беҳтарин. ошиқи худам нашавад. чаро ошиқи шумо нашавад? чунки вай бисёр азоб мекашад. шабу рӯз дар фикри ман. ташаккур, аҳсан мегӯям. Мансур ҷон аз ин посихи Осия ҳеҷ гоҳ наранҷед ва бахти дигарро соҳиб шавед, хубтар мешавад. Саволи дигарро мехонам, чун саволҳо бисёр ҳастанд ва бояд мо посухи кӯтоҳ аз Осия пурсон шавем. Инҷа яке аз мухлисони шумо навиштааст ки Фараҳноз Шарафовро мешиносед. мешинасад? Гуфтааст ки Осия бо Фараҳноз Шарафова душмани ҷонианд. Агар дар ягон маърака ё банкет якҷоя бошанд, яке аз онҳо онҷоро тарк мекунад. Яъне ки бадбиниву ҳамин хашму ғазаб дар яке аз шумо дида мешавад. Чаро бо Фараҳноз душманӣ мекунед? мо душман нестем? Не, ин ҳама овозаҳо бар дурӯғ аст. мо дӯстӣ дорем, мо санъати якдигарро қадр мекунем. Ва ин овоза яъне дурӯғ аст. бале дурӯғ аст. Ин мухлиси шумо аллакай ба саволи худ посух гирифтанд ва дигар ҳеҷ гоҳ дар яку ҷое савол намедиҳанд. Саволи дигар чунин аст: Осия раваду санъат аз байн равад. Боз худатонро дар кадом соҳа муваффақ мешуморед? Аниса Азизова, мухлиси ашадии шумо навиштааст. агар рафтаву санъат аз байн равад, ман дар соҳаи ҳуқуқшинос хондам, метавонам прокурор и судя шавам. яъне ки ба умеди санъат намешавед Не. ва касби худро дар дигар соҳа идома медиҳед. бале ташаккури зиёд. Дар ин ҷо як нафар бисёр хоҳиш кардааст ки Осия як хоҳиш аз шумо дар барнома ровигиро ба даст гиред ва Рустам Азимӣ меҳмони барнома мешаванд. Ба ӯ чӣ савол метиҳед? Кани якбор маҳорати шуморо бинем. Муборакшоҳ мухлиси шумо менависад. салом тамошобинони азиз, салом мухлисони барномаи ошкоро. бо шумо ҳастам ман Осия, меҳмони барномаи мо ровии барҷаста Рустам Азимӣ. ошиқ шудаед? Албатта. шикаст хӯрдаед? Агар гӯям ки 19 маротиба шикаст хӯрдам, шояд бовар накунед. Шумо маро ҳамт мебинед, не ки ман дар ишқ шикаст хӯрдагиам. хай гуфти тоҷикона, гапи матали тоҷиконаи худ мумкин ами кур як бор дар чоҳ меғалтад, нахӯ ки 19 бор шумо ам хел Чӣ хатои. шумо магар ошиқ шудагӣ нестед? хай як бор одам хатои мекунад, баъд дар дигараш охир хатогӣ нест. Ман танҳо фиреб мехӯрдам, кидат мехӯрдам, чунки дӯстдоштаҳои ман як шавҳар карда мерафтанд ва аз ҳамин ҷиҳат ман қоил мешавам ки шумо бахткушо будед. дастам сабук аст ва яку як шӯб карда рафтам. Бахти сафед мехоҳам. Тамошобинони азиз, ин буд як маҳорати хоси Осиябону ки дар бахши ровигӣ аз ӯ пурсон шудем ва каф мегӯем барои маҳорати бисёр олияшон. Саволи дигар чунин аст: агар Осия ровии барномаи ахбор мешудед, мезебидааст, чунки ниҳоят зани ҷиддӣ ҳастед. Касби дӯстдоштаи кӯдакиятон махсус сарояндагӣ буд ё ки мехостед журналист шавед? ба як зан чил ҳунар кам аст. касби дӯстдоштаи ман сарояндагӣ буд. Агар ки хоҳиш кунанд ки шумо дар бахши ахбор тариқи телевизион баромад кунед, розӣ мешавед? бале розӣ мешавам. чун маҳорати суханрониятон мақсад ниҳоят кам гуфтор ҳастед ва чӣ хел аз удаш мебароед? Ин кори мушкил аст. кӯшиш мекунам ташаккури зиёд. аз уҳдаш бароям. мо боварӣ комил дорем ки шумо аз удаш мебаред, чунки мо ҳунари шуморо санҷидем. Саволи дигар чунин аст: номуси занро баъзе мардҳо поймол мекунанд.
марде ки номуси шуморо поймол кард ва дар роҳ шуморо таҳқир кард. посухи ягонаи шумо чи аст? посухи ягонаи ман ин ҳаст, ки ҳар як мард ба як кас назар мекунад, ягон нияти бад мекунад, аввал фикри хоҳар апай хича кунад, баъд ба дигар кас нияти бад мекунад, хуб мекунад, мегӯянд ку некӣ кардӣ некӣ мебинӣ, бадӣ кардӣ бадӣ мебинӣ. хай ба ман ки ягон нияти бад дошта боша, ягон суханои бад буга, шояд аз ман нашавад, аз дигаро ба хоҳар апай вай як кас дигар бо сухан кунад. гапи ҳақро гуфтед, чун шумо ба назар зани зебо менамоед. Ман бовари комил дорам, ки агар дар ҳамин кӯча гузаред, аз кӯдаки 12 сола то марди 70 сола ба шумо гап мепартояд. раваду гап партофтан чӣ мегӯед? саломат бошед мегӯм мерам. ихел агар саломат бошед гӯед, ман фикр мекунам, ки тамоми кас ба шумо гап мепартояд. саволи дигар чунин аст: клипи охирини шумо ҳамроҳи раҳмия хеле зебо баромаданд. боз бо кадом сароянда дар нақша доред, ки дуэт месароед? хай вақти соат ҳама чизро ишон метиҳад. вақти соатиш ки омад, баъд суруд месароед? бо ба ягон кас дигар дуэт месароем. осия, зан агар зани дуюми мард бошад, худро хушбахт меҳисобад? меҳронаи абдусалом мепурсад. дар ислом омадааст, ки ба як мард 7 зан раво аст. агар мард ба ҳар як занош як хел муомила кунад, як хел рафтору кирдори ҳамаша як хел дона меҳрубон боша, хата фикр намекунӣ ки чандум зани. яъне шумо тарафдор ҳастед? агар раваду марди шуморо зани ҳафтум интихоб кунад, бо ӯ издивоҷ мекунед? мисли зани якумш ки мара қадри қимат кунамад чӣ ба? наметарсед ки 6 зани дигар ба дари шумо меоянд ва мӯи сари шуморо мекананду мезананд? хай ранги худам занои спокойне мезанад, мефаҳмашуш. ки 6 занш ки ҷанг накард, баъд ба сари мара меоянд, ба сари кенҷакира меоянд ҷанг кунӣ. ташаккури зиёд. мо худо мегӯем ки шумо зани якуми марде бошед ва хушбахт бошед. ташаккур. саволи дигар чунин аст: дар хона чӣ хӯрокҳо омода карда метавонед? фақат росташро гӯед. баъзе сарояндаҳо муғамбир ҳастанд, хушамбиҳо ҳастанд, аз тарабхона заказ мекунанд. осия ҳам ҳамин гуна зан аст? мухлиси шумо гулшан мепурсад. дар ҳақиқат дар хона хӯрок мепазед? бале, хӯрок мепазам. чӣ хӯрокҳоро аҳли оила аз дастони шумо хӯрдан мехоҳанд? ҳамаи хӯрокҳоро пухта метавонам. модарам чӣ хӯроки фармоиш диҳад, ман барои модарам тайёр мекунам. беҳтарин. ва худо кунад ки ягон рӯз меҳмони хонадони осия бону шавем ва шоҳид мешавем, ки дар ҳақиқат метавонад бикунед. иншоаллоҳ, дари мо ҳама вақт кушода, кай мехоҳед биёед. ташаккур. дар ин ҷо як нафари дигар гуфтааст, ки дар барномаи пешин бисёр ба ман писанд омад вақте ҳардуи шумо саҳнабозӣ кардед. метавонед ки як саҳнаи бисёр ошиқона пешкаши мо тамошобинон гардонед. шумо омода ҳастед ки як нақш бозед? майлеш. осия ҷон, ман боварӣ комил дорам, ки отаву очаи ту ку тура ман ба наметиҳанд. медонанд ки ту як духтарӣ, тура ҳеҷ вақт мада наметиҳанд. мара ҳама вақт камбағал мегӯянд, ҳама вақт айдарашон сур мекунанд. биё гурезем ҳамиҷа. ман чиптаҳоро сари вақт мегирам, ба Россия мерем, як зиндагии мустақилона мекунем. анами хеле хушбахтат мекунам. розӣ? ман мехоҳам ки хушбахт бошам, ба шумо қати шумо вуне ки розӣ наметавонам шида. барои чӣ? охир мо ишқи пок дорем. мо 7 сол шуд бо ҳамдигар мегардем. чаро ту отказ мекунӣ? агар 10 сол боша ки бигардем, не ки падару модарам якум ҷо меистад. падару модарам розӣ нест. чӣ хел ма ба ин қадар мара расонда? ту аз чӣ хавотирӣ? 1 сол 2 сол бо ҳамин фаромӯш мекунанд ва моро мебахшанд, дуо мегирем. ман боварӣ дорам аз ин. вақте гирехтем киҷо ба дуомон метаҳанд? дуомон наметаҳанд. ман обрӯи падару модарам ҳеҷ вақт резондани нестам. ту гуфтанӣ ки ман дар пеши ишқи ту қадр надорам. ман сари атавочама хам намекунам. давай дасвидани. осиябону ҷа нафаре менависад, ки мо як гурӯҳ мухлисони шумо аз шаҳри питери русия. суруди ошиқӣ доред? онро зинда месароидед, бисёр хурсанд мешудем. ҳеҷ оғӯше гармиро ба мисли оғӯши ту дӯст надоштам. ҳеҷ қалби ошиқиро ба мисли қалби ту қабул надоштам. ту барои ман дигари, ҳарчанд душманӣ аз ман дури дуру аз ҳама наздиктарӣ. ту барои ман дигари, ҳарчанд душманӣ аз ман дури дуру аз ҳама
نزدیکتره. ман мебинам вақте барномаро шурӯъ кардем шумо саросима будед, дар ҳар як посух саросима ҳастед. ба куҷо шитоб доред? Ки шуморо интизор аст? росте мо имрӯз як сабти клип дорем. Ак шумо хоҳиш кардем ба барнома. ба барноматон мо ҳеҷ вақт саволи шуморо рад карда натонистем. Ташаккур. Хеста омадем. суруди ошиқона рӯзҳои наздик насиб бошад пешкаши мухлисон мекунем. ин афғонии нави шумо дар шоу-бизнес аст ва мардум метавонанд ки онро бемалол тариқи ютуб тамошо кунанд. рӯзҳои наздик чанд рӯз пас омода мешавад? хай худо хоҳад як ду рӯз дада. ташаккур, аҳсан мегӯем. ва осиябону мо арзуминадории худро ва арзуминадории тамошобини худро ба шумо мерасонем ки қадр карда омадед ва 92 саволе ки бар инҷо мо сарҷамъ карда будем, ҷамъ оварда будем, посух гуфтед. Ягон гапи ногуфтае буд ки тамошобин гӯед? Чӣ гуфтан мехоҳед? ба ҳама сарбаландӣ саломатӣ хоҳонам. ташаккури зиёд. дӯстони азиз ва подписчикони гиромӣ, агар шумо мехоҳед ки ҳама навгониҳо ва клипҳои рангоранги Саидаи Сироҷдинро сари вақт дидан намоед, пас метавонед ба ин силка дар омада огоҳ гардед. обуна шуданро фаромӯш насозед.